бунёди инфрасохтори варзишӣ ва фароҳам овардани шароити созгор дар ин самт ба кори намояндагони федератсияҳои варзишии кишвар сабукии зиёд овард. аз чунин имкониятҳо истифода бурда масъулин мусобиқаҳои зиёди варзиширо ташкилу баргузор мекунанд. дар толори варзишии шӯрои ҷумҳуравии динамои вазорати корҳои дохилӣ чемпионати шаҳри душанбе оид ба кикбоксинг баргузор гардид, ки дар он аз тамоми клубу толорҳои варзишии ҳудуди пойтахт беҳтарин варзишгарон ширкату нерӯсанҷӣ намуданд. тавре масъулин иброз медоранд, бо дар назардошти оне ки таваҷҷӯҳи насли наврас ба ин риштаи варзиш бештар гардидааст, имкон ба миён меояд ки мусобиқаҳо низ пайваста гузаронида шаванд. чорабинии мазкур беш аз 200 варзишгари наврасу ҷавонро ба ҳам оварда буд. чиқаде ки шумо медонед, дар ҳар як кадом варзиш новобаста аз намуд бошад, ҳар қадар ки мусобиқаҳо байни варзишгарон бисёртар шавад, ҳамон қадар онҳо таҷрибаи хуб мегиранд ва дар оянда варзишгари хуб шуда ба ҳайси ҳар як номбардори ватан шуда метавонанд. барои ҳамин низ мо тасмим гирифтем ки мусобиқаҳоро бисёртар ва дар сатҳи баланд гузаронем, то ин ки варзишгарони мо ҳунару маҳорати худро нишон дода, малакаи худро нишон дода, таҷрибаи худро бақувват кунанд, бой гардонанд ва дар оянда варзишгари хуб шаванд. кикбоксинг яке аз намудҳои маъмули якҳарбаи шарқӣ ба ҳисоб рафта, имрӯз дар бештар аз 70 кишвари ҷаҳон доман паҳн кардааст. ҳамасола чемпионатҳои осиёву ҷаҳон ва дигар мусобиқаҳо аз ин ришта гузаронида мешавад, ки варзишгарони тоҷик дар он фаъолона ширкат меварзанд. воқеан дар сатҳи даркорӣ баргузор шудани чемпионатҳо метавонад касбияти варзишгаронро баланд бардошта, онҳоро ба майдонҳои бузург мутобиқ кунад. чун ба ҳамагон маълум аст, барои он наврасоне ки баъд аз тамринҳо дар толор фурсат пайдо мекунанд ки дар чунин мусобиқаҳо ҳунарнамоӣ кунанд, бемуҳобо шавқу ҳавасашон нисбат ба ин ришта бештару хубтар мегардад. аксари иштирокчиёни чемпионати шаҳри душанбе бори аввал ба гирифтани медалҳо мушарраф шуданд. Я впервые в жизни взял свой первый медаль. Я хочу, чтобы у меня было много таких же медалей. Для этого мне нужно больше тренироваться и стать чемпионом мира. ҳар як мусобиқаҳо қин мебошад, ки мо хелотари зиёд дида будем. ман мехоҳам ки чемпиони ҷаҳон шавам. бояд одам меҳнат кунад, баъд метавонад дар ҷои чемпионати ҷаҳон якум ҷо гирад. таи 2 соли охир мушоҳида мекунем, ки ба доварони ҷавон имкон дода мешавад, ки ҷараёни озмоиҳҳоро ҳакамӣ кунанд. албатта ин раванд хушҳолкунанда аст, зеро минбаъд метавон дар омода шудани доварони ботаҷриба заминаи мустаҳкам гузорад. акнун барои доварӣ мо мехостем, ки доварони калонсол, худи мураббиён иштирок кунанд. метавонем ҷавонҳоро ин кор вай кунем, даъват кунем, ҳам таҷриба гиранд, ҳам ино чихел гум хоҳиши доварӣ доранд, ки хоҳиши як чиза омӯхтан доранд. чиба ки агар довария надонанд, мураббигӣ кардан беҳад мушкил мешавад. ино ҳамин довария аз рӯи доварӣ баъд мураббигии баландихтисос гузаштанианд. ҳамин чизошоно мо дастгирӣ кардем ва ба инобат гирифтаистем. як хусусияти хоси ин риштаи варзиш дар он аст, ки омӯхтанаш ба насли наврас манфиати бештар дошта, дар солим ба камол расидану чусу чолок будани онҳо мусоидати фаъол мекунад. чизи дигаре ки ба иштирокчиён рӯҳияи дубора мебахшид, ҳузури мухлисон, махсусан падару модарон буд, ки онҳо фарзандони варзишгарашонро
дастгирӣ мекарданд. امروز پیش از مسابقه آمدن من با پدر و مادرم گفتم که من حتما جای یکم را میگیرم و امروز من جای یکم را گرفتم و غلبه کردم. من میخواهم که نه تنها در تاجیکستان بلکه از تاجیکستان بیرون بر چمپیونات های جهان غلبه کنم. مربی من دلشاد نجمیدینov پیش از مسابقه او با من تیاری خوب داد. آمدم و جای یکم را گرفتم. тавре медонем барои муайян кардани якачини шаҳри душанбе дар ҳама намудҳои варзиш чемпионатҳо баргузор мешаванд ки нафарони беҳтарин имкони ҳунарнамоӣ дар мусобиқаҳои ҷумҳуравиро пайдо мекунанд. дар ин миён мураббиён ҷиҳати беҳтар кардани натиҷаҳо андешаҳои дигар низ доранд. барои гузарондани ин чемпионат пешакӣ семинарои омӯзиши барои доварон барои мураббиён гузарондем ки ин чемпионатамон сатҳи баланда гузарад. мана хеле ки шумо дида истоден сатҳи чемпионат на он қадар ганда нест. минтақаи кӯлоб, минтақаи суғ, минтақаи бадахшон, ми шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ, ино камакак сустан. инора бисёртар мо сатҳи баланд бояд гузаронем. хай вай дорем ки чӣ мекунем, фикр дорем ки ин чемпионати мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки дар охири август мегузарад, анамин нишондодоро вай мекунем, истифода мебарем. дар умум ҳамасола аз мусобиқаҳои кушоди қитъавӣ дар риштаи кикбоксинг наврасони мо натиҷаҳои хубро ба даст меоранд. ҳамакунун наврасону ҷавононе ки имрӯз дар вазнҳои гуногун муваффақиятро ба даст оварданд, талош меварзанд ки берун аз кишвар низ ба натиҷаҳои назаррас ноил гарданд. сабаби ҳамаи муваффақиётҳои ман дар толори варзиши худ хуб тамрин карда баъдан дар ин мусобиқаҳо сазовори ҷойҳои аввал мегардем. ин мусобиқаҳо дар дохили ҷумҳурӣ мешаванд ва мо таҷриба медиҳад ки аз берун аз давлат хубро хубтар нишон дода парчами тоҷикистонро баланд бардорем. он нафароне ки ба кикбоксинг завқ доранд биёянд дар ҷумҳурии мо хеле варзишгоҳҳои хуб аст, толорҳои варзиши хуб, муаллимони беҳтарин ҳастанд. фақат машқ кунанд, меҳнат кунанд ва муаррифгари ватани худ бошанд. федератсияи кикбоксинги шаҳри душанбе барои ҳарчи бештар рушд ёфтани ин ришта
барномаҳои заруриро барои даст гирифта соласол сату сифати мусобиқаҳоро хубтару беҳтар мекунанд. чӣ гуна ки медонем, мусобиқаҳои дохилӣ зинаҳои аввали омодагӣ барои варзишгарони навкор ба ҳисоб рафта, онҳо имкон пайдо мекунанд ки барои худро ба сабқатҳои ҷаҳонӣ ҳанвор созанд. кадри мушоҳида мешавад, солҳои охир таваҷҷӯҳи насли наврас ба кикбоксинг бештар гардидааст ки ин раванд ба пайдо кардани варзишгарони бомаҳорат таъсири калон гузошта бар рақобатпазир шудани мусобиқаҳои дохилӣ заминаи мустаҳкам мегузорад. на танҳо байни варзишгарон ва байни мураббиён низ ин ҳамчун як рақобат шудааст ва ҳар як мураббӣ кӯшиш мекунад ки сол аз сол ва варзишгарони хубро тайёр намуда дар чунин мусобиқаҳо иштирок кунанд. Сол аз сол ин намуди варзиш, намуди кикбоксинг хеле хуб рафта истодааст ва мо аллакай дарк кардем ки ба ҷавонҳо ин намуд хеле хуб писанд аст ва мо низ кӯшиш мекунем ки мусобиқаҳоро дар сатҳи баланд баргузор намоем ва чеҳраҳое ки шумо дидем имрӯз чеҳраҳои наве ки пайдо шуданд хеле хуб рақобатҳо карданд ва сазовори ҷои фахрӣ гарданд. мо онҳоро тайёр намуда ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок мекунанд ва дар он ҷо сазовори ҷойҳои фахрӣ гашта ба берун аз давлат сафарбар карда ва дар он ҷо низ кӯшиш мекунем ки ҳамеша номбардори ватану миллати хеш бошанд ва ба варзиш машғул бошанд, варзишро, ватани худро дӯст доранд. охири моҳи август мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор мешавад ки беҳтарин варзишгарони чемпионати шаҳри душанбе дар он ширкат мекунанд. баъд аз он қарор аст ки як ҳайати мукаммал ба ҷоми ҷаҳон ки дар беларусия баргузор мешавад сафарбар гарданд. дар маҷмӯъ кикбоксинг имрӯз яке аз варзишҳои маъмул миёни насли наврас ба ҳисоб рафта, роҳбарияти федератсия талош мекунад ки маҳз бо бештар кардани мусобиқаҳои дохилӣ оммавиятро таъмин кунад ва чеҳраҳои навро рӯи майдон биёранд.